Ассалому алайкум бародаро, бачаҳои оча. Хуш омадем ба канали Neo Clip. Ва бисёр бародаро дар комментариҳо нависанд, ки мисол бисёртар видео дар бораи курс кунем. Мисол курси Тоҷикистон рубл, русӣ ва доллар. Ва бародарои азиз, ногуфта намонам, ман ҳамаи шуморо мегӯм, ки курс ҳозир дар Тоҷикистон чанд сумай, айбанк чанд сум мегирӣ? Мисол чанд сум дар фурӯш. Бародарои азиз, курси имрӯза ҳаматонро аз ман нишон медиҳам. Бародаро, курси имрӯза бародаро 1000 рубл, 105 сомон. Чақале ки дидем 105 сомон, 105 сомон 1000 рублай, 9 доллар 31 цент мешавад. Ва хитоӣ 58 рубли хитоӣ, яъне ки ва копейкаш. Ва туркӣ 131 суми туркӣ қатӣ, узбекӣ қатӣ, киргизӣ қатӣ ва Европа. Бародарои азиз, курси имрӯза ба ҳамаи шумо маълум метавонед, ки лайка биҷоқед, бо далши, бо бегоҳ ё пагоҳ бо курса бо ман ба шумо ҳар рӯз нишон медиҳам.